сабқаи сикаву суратон охир ҳамаи видеоро тамошо кардӣ. Хонаобод нам чилика лад мехрам ялай кабуҷиқи ё як комментш букини. Бисёриҳо аллакай медонанд ки ҳамаи наворои мо меҳнат сарф мешава, қадр мекунанд, зинда бошед, дар коммент ҳам менависанд. Ана бо баъзеш ҳамаи ягон раҳ рӯда мебинанд, гуфти гапҳо салом алейк мекунанд, ба худо ганда хурсанд мешаванд. Ана бисёриҳош бовар ки хиёл мекунанд ки ҳамин хеле ки ҳамин случайна дар лентаи мо ин сағира буромадаги. Агар не барои дар лентаи шумо буромадан ин сағира ҷон мекана ки дар лентаи шумо бироя. ҳамонро мегӯм ки духтару бачакое ки ба хилак нестен, ҳамин видеои нав буромадаги мара бигирен, ад душӣ сторис кунен, сторисҳо ҳаматон мебинам. Зинда бошен.